дар наздикӣ дар шаҳри Хуҷанд метро сохта мешавад. Инак пахши мустақим аз ҷои сохтмон. Худатонро муаррифӣ мекардед? Ман Набиев Далер, директори ООО Тестестрой. Мо имсол ба нақша гирифтем ки аз ХГУ то Панҷшанбе метро созем. Бисёр нияти нақс. Ин сохтмони метрои шумо соли чанд ба итмом мерасад? Худо хоҳад соли 2067 мо ба нақша гирифтем ки тамом мекунем. Ехти, ин ягон хеле ки пештар солоша ту сохтмони итмом расонда мешадми? Якун гапи роста савол ман неди, озм як коргари ҷиғ занам. Абду! Ҷиби абу! Рейс обедми? Не, обед нею. Ино пустосиян. Аз соли 2067 пештар сохта намешудааст ин метрои гуфтосиян. Кадом пештар ман якта худам кор кардосему. Максимум як рӯз ду рӯз пеш мешад халос. Раҳмат.